шахсоне ки хоҳиши гузаштани сарҳадро доранд, марҳамат аз ширкати Акаи Алиҷон истифода кунед. Ширкати Акаи Алиҷон бо мошинҳои замонавӣ бо комфорти баланд ҳар рӯз муҳоҷиронро аз Москва ва Московский област гирифта ба Қазоқистон бурда меоранд. Акаи Алиҷон дар тартиб додани ҳуҷҷатҳои шумо барои шумо кӯмак ҳам мекунад. Рақамҳошон дар рӯи экран. Марҳамат гиред ва ба дӯстони худатон тавсия диҳед ширкати Акаи Алиҷонро. Mercedes компрессор соли боришаш 2008. Объем мотора чанд гуфтин ака? 2.8. Объем мотораш 2.8. Ира сӯзишвориш чи ака? Газ бензин ай? Бензин. Электропакет. Сӯзишвориш бензин. ҳуҷҷатош чанд қадр кара? 1 сола. ҳуҷҷатош 1 сола ҳуҷҷат дора. Нақша чанд та гуфтин? 110. нақш 110,000 сомон. Я номерои телефони даркорӣ медодин ака? Номерои телефон 918 74 47 18. Некси соли боришаш 1999. объёми мотораш 1.6. یا پیشگی بگیرم. حالا روزی شدم رو؟ ира сӯзишвориш чи ака? Gaz. газам бензин дора? газ бензин буда, бензинаш кор намекунад. гази холӣ катёзи гаштистам. храбегаш харокаш механик. ҳуҷҷатош чанд ҳуҷҷат мондаги? 1 сола ҳуҷҷат дора. нақша чанд та гуфтем? нақш 19,000 бо савдо мешавад. Я номерои телефони даркорӣ медодин ака? 931 01 03 07. Mazda соли бориш 2003. объеми мотораш 1.616. ира сӯзишвориш чи ака? газ бензин ака? Benzin. бензин холӣ, электропакет. ҳуҷҷатош чанд қадр кайда? 1 сол ҳуҷҷат дора. номерои телефони даркорӣ медодин? 919 18 15 28. нақша ҷои шидис 40 та гуфтина? нақш 40 та бо савдо мекунад. Daewoo Nexi соли боришаш 1995. объеми мотораш 1.6 простой.
توغرا یا سوزی شورش چی آخه؟ سوزی شورش گاز بنزین چی چند خوجه داره؟ نه 5 ماه 6 ماه حجا داره. نقشه چند تا گفتین؟ نرخ مشیدگیش جوی 208 هزار سومون. نمره تلفنتون هم میاد که؟ یا نمره تلفن اوپل وکترا سالی بارشش 1993. ابیوی موتورش 1.6. Zagiś abi رو tamam benim bu. Bakto iPhone ya khat zanak da kuzan ya. Iphone ma wa bakto kuma. Ne bu tamam bu da iPhone kuma ya zanak. Na wa do sen. Bu bolo ne ro? Ne sakte. Ana kuzan şey var. Pedas kırım. حجتاش یک ساله گاز بنزین آخه؟ گاز بنزین. نقشه چند تا گفتین؟ نقش 18 هزار سومون. یا نمره تلفن در کل میدین؟ 900 830 900. Toyota Corolla европейский соли барориш 2004. объем моторش چند داره؟ объем моторش 1.6 простой. یا سوزی شورش چیه؟ بنزینی خولی؟ سوزی شورش بنزینی خولی. Corolla چه خیلی سن؟ الکتروپاکت کانتر کدام وکتور را؟ коробкаш механик ҳуҷатош чанд хайр ака? 10 моҳ ҳуҷҷат дора. нақша чанд та гуфтем? чанд та? 57,000 сомон. як номерои дар кор медодин ака? 93 143 87 87. Opel Astra J соли барориш 2000. объеми моториш 1.6. кондиционер дора, кондиционерш кор мекунад. газ бензин ака? газ бензин
електропакет. Телефон коробкаш механит. Hujjatosh chand xayr aka? Chand qa? Hujjatosh mayda bud meshava. Narxi chand ta guftin? Narxi 35000 joy mejdagish 32000. Yak номеро telefon bedinid aka. 93 500 85 04 95. дӯстони азиз, нақшаҳои дигари моро дастгирӣ кунед. Дар канали Ҳамватан ТЖ хонаҳои фурӯшӣ мешавад. Дароен обуна шавен ва дар канали Мошин ТЖ бошад. Мошин бозор аз шаҳри Душанбе ва аз шаҳри Бохтар мешавад. Дар канали Паём ТВ Мошин бозор аз ноҳияи Восе деҳаи Ҳулбуг мебарояд. дар ин каналҳо обуна шавен. силкаҳошон дар описани видео аста, яъне дар таги видео ё ин ки ба ҳамин номҳо поиски ютуб. аз шумо як тугмаро пахш кардан ва ба мо нерӯи беандоза мебахшад барои наворҳои беҳтарин баҳри шумо.